ҷавонони матиниродаву меҳанпарасти шаҳри Истаравшан боиси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ифтихор аз давлату давлатдорӣ баҳри шомил шудан ба сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳимояи содиқонаи сарҳади давлатӣ аз назди комиссарияти ҳарбии шаҳр то сӯи майдони фарҳангу фароғатӣ ба номи Исмоили Сомонӣ дар даст шиёру овезаҳо роҳпаймоии идона баргузор намуданд. Дар ин рӯзи пурифтихор аз чеҳраи ҳар як ҷавони бонангу номуси ин сарзамин нишони муҳаббат ба ватан, садоқатмандиву ҷасурӣ ва ифтихори миллӣ таҷассум меёфт. чорабинии тантанавӣ дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидону наздикони даъватшавандагон баргузор гардид. зимни чорабинии рӯзи даъватшавандагон масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан доир ба муқаддастарин рисолати ҷавонмардӣ суханронӣ намуда таъкид доштанд, ки хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ барои ҳар як ҷавони бонангу номуси кишвар мояи ифтихор буда, иҷрои ин рисолати муқаддас нишони садоқат ба ватан ва эҳсоси баланди худшиносӣ мебошад. қайд гардид, ки ташкил ва таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як давраи кӯтоҳ ва хеле душвору сангин ба вуқӯъ пайваст. имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз лиҳози таъминоти моддию техникӣ ва ҳам аз ҷиҳати қудрату тавоноӣ, маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ ба дастовардҳои камназиру арзишманд шарафёб гардидааст. сипас хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Истаравшан баҳри ҷолибтар гардидани чорабинии мазкур намоиши машқҳои ҳарбӣ варзишӣ пешниҳод намуданд, ки ба навдаватшавандагон рӯҳияи ҷасорату далерӣ бахшида чун анъана маросими нонгазон сурат гирифт.